салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rang Rangak Kids. имрӯз мо ҳамроҳи шумо якҷоя маликаи Jasmineро аз мултифилми Аловиддин бо қаламҳои ранга ранг мекунем. Тайёр ҳастед? Пас қаламҳоятро гиред ва биёед сар мекунем. офарин, бубинед малика жасмин чӣ қадар зебо шуд. агар ба шумо ин видео маъқул шуда бошад, ҳатман ба канали мо обуна шавед ва тугмаи лайкро пахш кунед. то видеоҳои оянда, хайр дӯстони ман.